тамошобинони гиромӣ, боиси ифтихор аст ки имрӯз дар фонди тиллоӣ ва толоҳои намоишии осорхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 1000 адад гулдузиҳои нодир ҳифз ва муаррифӣ карда мешаванд, ки аз ҷониби масъулони муассиса ҷамъоварӣ карда шудаанд. боиси ёддошт аст ки гулдузии тоҷикии Чакан 29 ноябри соли 2018 ба феҳристи байналмилалии ЮНЕСКО пазируфта шудааст. яке аз шоҳкориҳои нодири гулдузии тоҷикон дар осорхонаи миллӣ ин чодар ё худ гулдузии чакандузӣ мебошад, ки онро 4 нафар чеварони хушсалиқаи шаҳри Кӯлоб дар муддати 6 моҳ бо андозаи 6 ба 6 метр офариданд. дар маркази он косагули бузурги доирашакл ҳамчун рамзи офтобу моҳ, ифодагари нур, рӯшноӣ ва баракат ҷойгир буда, дар атрофи он пайҳам дар ҳошияҳо 36 адад гулдоираҳо кашидадӯзӣ шуданд, ки таровати фасли зебоии баҳор, гулгулшукуфоӣ ва рангорангии табиати биҳиштосои диёрро ифода мекунанд. барои аз наздик дидани ин ҳунари мондагори чеварони тоҷик, марҳабо ба осорхонаи миллӣ.